мардуми сарватманд чӣ хел мекунад? Стабилност. мардуми сарватманд мефаҳмад ки дар як рӯз ту бой намешӣ. барои ҳамон ва чӣ кор мекунад? Кам кам стабилна доимо ҳар рӯз аста ба пеш рафтанам дар кор. баъд ҳава як пеша мекунаду қадам ба қадам медонад ки соли якум ман кор кунам мумкин камакак ман муваффақ мешам. соли дуюм бо камтар зиёдтар, бо соли сеюм камтар бо зиёд. баъд аз 5 сол 7 сол ман муваффақ шуда мебуравам. ана ин тарзи фикронаи мардуми сарватманда. нигоҳ кунед, ин фикронаи сарватмандӣ, яъне стабилност, ин ранге ҳамо қатраи об як ҷо ба чакида мед. ин мишлени чемпиона бинед. ҳар рӯз агар ки шумо 2 соат ҳамин раведу тренажерный зал машқ кунед ку ҳамон як соат ба машқ кунед, ҳамон ҷо ба шумо чемпион шуда метавонед баъд аз 5 сол 7 сол. агар шумо ҳар рӯз 2 соат китоб хонед, бовар кунед олим мешавед. агар шумо ҳар рӯз 2 соат ягон инструменти музика хати бозӣ кунед ва кунед, профессионал мешавед. агар шумо ҳар рӯз 2 соат як забона омӯзед, ҳамон забон ба идеал нагам мезанед. инсон як рӯз не як рӯз ҳамон шахсе мешавад ки вақташа гуҷо ба сарф кардагия. агар шумо хоҳед ки шахсияти шумо олим бошад, вақтатона ҳамон ба сарф кунед. агар ки шумо хоҳед ки ҳамин умратон агар грузчикабе гурзонда истода бошед, умратон агар ки ҳамин магазин ба картошкафурӯши қати гурзонда истода бошед, мардикори ё ки манин шикатори ба ҳамон шикатор чӣ ки нағз мешавад? не ки ҳамонам ақлан дараҷаи олиш қати ёд гиред.